یعنی که میشه گفته که کس یگان کس در نیویگد نبود پیش رفتن СССР و این کار سپیشال نکردن. برادران ما سلام علیکم. аварии چرنوبل قسم 2. خبرایی که در این ویدیو میبینیم برادران میشنوین این فاکتور در یگان نوستی نمیشنوین. موضوع خیلی موضوع اینترستی میشه و کوتاه هم نیسته. اگر اینترستینگ باشه بود دوامش بدیم تا آخر تماشا کنین و ویدیو را که جای که هستین تقسیم کنین. و برادرها پیش نوار دوام دادن یک خبری مهم. کمپانی گرین ویزا شما میدونین من رکلامش میکنم. کسی که همه برادرها خاطی کارشناسی بردیسین و کارهای همو نو تمامه. مقصد بین پروسسی کار دارن. یک چند نفر آدم هم خیلی هسته. همه آدمایی که با طریق ایمیل ایمو قطعی هم برادرها کارتونا پیش میبردین. ایموتونا удалить کنین. مثال همون نمره را ای کانتاکتون زن و با خودی همون نمره سخرانید کنین ایموش پیدا میشه نویسینشه یا اینکه در نمره واتساپ یا اینکه در وایبر دیگه مسنجرش نویسین در خودی همین نمره چی گپ یعنی که بچی خاطر اکانتی ایمو را случайно удалить میکنن و یک چند نفر آدمی که کارش نو تمام موندگی بود مثلا دنیاش قطعی همون переписка نابود میشه و ایمو را زن و установить میکنن نکی істория перепискаш тоза мақсад у одамон неста барои ҳами касе ки ӯз мара дидестай фикр мекунам бародарам бошен бинависин мо як чанд нафар шаёфтем як чанд нафари дига мондагия в общем ма фикр мекунам фаҳмидем касе корбораш через имо буд имоша удалит кина ай на установит кина номро меброя ё ин ки дар ватсап ё ки дар телеграм вайбер бинависен ки ма ҳама одамон ки кормон но тамом будози через имо кормона пеш мебурдем на касе ки намедона ин компания чи компания грин виза бардора касе ки ба амрико рафтания виза дар кораша میتونیم با هم برادران مراجعت کنیم شما را یاردم میتونم برای داکیومنتاتون را تحقیق کردن برای گرفتن ویزای امریکا و همچنین سلکه که در کامنتار ویدیو закрепит کردگی برای چه کسی که میتونه угадать کنه کدام جنگاور در جنگی در پیش ایستادش غالب میشه شما میتونید در غالب شدن هم جنگاور رو سون کار کنین سلکه در کامنتار закрепит کردگی میگه داریم رجیستراسی میکنیم و فراموش نکنین پرومو کد استفاده برین خیلی که در قسم یکم گفتیم که از تماشا کردگی نباشه سلکش با پادکست که میبره بدون تماشا کنین یعنی که در بالای همون реактор در بالای آتشش خم و سربا میپوشند تا که مقصد بالای همون алова پوشونن دیگه نبروه ضررش پهن نشود 3 سوتکه ای بین میگذره پاک گیزه همون خمی که در بالاش پوشیدگی بدن آهسته آهسته ای گرمی تمپراتور بالایی بده او میشود میریزه تقدر و 195 тон сӯзишвории ядернӣ бо давоми тесуктани худшон ба таъсири ҳарорати баланди оташа плитае ки дар зери ҳамун реактора метавона ки бикафа ҳамун алови радиоактивӣ метавона ки ба кафидагиҳои плита поён биёяд ва чӣ хеле ки гуфтем дар қисми якум пожарниҳо аввале хабар ёфтанда ов шабидагӣ буданд ва ҳамин ов таги плитада ҷамъ шудагиаст яъне ки агар радиоактивни магма биё қати ҳами обе ки дар зери плита ҷамъ шудагӣ буд як ҷоя шава бо як таркиши дига ба вуқӯъ меояд албатта ки таркиш ай таркиши якумда даҳшатноктар мешавад ва ин таркиш оҳиста оҳиста дар натиҷа ҳам хеле мешавад ки як чанд маротиба ай бомбае ки дар хиросима ва нагасаки партофта буданд аҳюда бадтар мешавад ҷазиркуниш ва вайронкуниш яъне ки шумо фаҳмидестен ки хатар чӣ қадар ай яъне ки бояд ҳамеҳо пешгирӣ кунанд ки плитаи таги реактор накафа ҳеҷ ка намедонад ки ҳамин кор рух мета таркиш мешавад ё ин ки не ки ҳазору вагонҳо уже дар Киев ва дигар шаҳрҳо тайёр настарт истодагӣ буданд ки яке мабуду агар тез бутонанд эвакуировать кунанд анҷо ва албатта барои кор рух надодан ҳаёти садо одаморо қурбонӣ карданда тайёр буданд яъне ки рисковат мекарданд ба ҳаёти садо одам ба хотири наҷот додани ҳазоро ба стансия батальони пожарниҳоро роҳӣ мекунанд ки оқибат ин одамо герои халқӣ мешаванд не ки кадомеш ки агар зинда монад то охири умрша бо мушкили радиоактивӣ мемонад шаби 27 апрел войскаи химиявӣ ба ин шаҳр ворид мешаванд ӯҳо махсус техника доштанд ва дозиметро яъне ки ӯҳо тайёр буданд дар ҳолати ҷанги атомӣ хеле бо суръати баланд ҳаракат мекарданд ки территорияҳое ки заражёни шудагиаст тоза кунанд 944 населёни пунктора 94000 ҳавлиёра махсус вертолётҳо буданд ки ай воздух махсус ҳама хел моеъра паҳн мекарданд ки ӯ бояд ки радиатсияро ба худаш мегирифт дар замин мечаспид ва баъдан ира ай замин тоза мекарданд бо радиатсия шумо мушкилии кора ябор метавонед тасаввур кунед ки то
то кадом андозара анами қадар ҷода бояд анами хеле дору пошан то ки ӯ радиатсияро ба худаш бичаспа ва баъдан ира ай рӯи ҳама ҷо тоза кунад. ҳозирам бародоро бо мехоҳам амира бигӯм ки баъд шумо да боварӣ меяб ҳами қадар масштаби кор одами мурдагӣ дар натиҷаи ҳами авари 31 нафар бошад. просто агар байни ду район сангшапак шава ай 31 нафар зиёд одам мебарад ки даиҷа як авари калоники радиоактивӣ буд. ҳар як хона, раҳ, дарахт ҳамара дастӣ тоза мекардан. агар хонаое ки уровни радиатсияш бисёри бад мебуд погза чапа мекардан, гур мекардан таги заминда. махсус бригадаи шикорчиҳо мегаштанд ки ҳамара мепарондан чизе ки зинда буд. бале алахон нашем ба ғарзаи одамо, яъне ки чӣ ҳайвоне ки зинда медидан мепарондан, барои чӣ ки ӯҳо метавонанд, албатта ки ӯҳо заражоне ва метавонанд заражениро бигзаронанд. саг, пишак, мирғ, гӯспанд, қашқалдоқ чизе ки пешон меомад мепарондан. ай соли 86 то ҳамичена воениё, учониё, докторо ва дигар сохторо ва ҳамчунин албатта ки одамое ки ба хоҳиши худшон халқ розӣ буданд аз ҳама регионҳои Советский Союз одамо барои тоза кардани 4-ум реактор ва бехатар гардондани ӯ одамо ҷалб шудагиян ба шумораи 1 миллион ҳам зиёд. мурдагӣ одама меган 31 каса. ман сахти баъд часпидим дар ҳамаи шумора. не ки бародаро ман просто боварим намеяд ки ин қадар количествои одам барои ин кор мақсад ҷалб кардагия ва просто ҳозир мо ин қадар количестворо просто одамое ки дар ҳамиҷа сами худшона гузоштагиян ай аввал то ҳамичена худ мурдагӣ 31 кас бошад. ҳар як одаме ки дар инҷа кор мекард баъдан баъди кор худша ним соат мешӯшт то ки чанги радиоактивиро ай худаш бушува. не ба ӯ собуну шампуне ки ҳозир мо мешӯем хеле не ба хазия истиёни собуно ки мақсад либосу дигар чӣ мешӯи ҳамхеле хати худшона мешӯтанд. дар баромадгоҳ махсус одамо бо дозиметр моро интизор буданд. агар касе ки худша мақсад кам шӯтагӣ мебуд уровни радиатсия танаш дада мақсад ҳаму чанги танаш дада бисёр мебуд бо абрат нароиш мекарданд ки ай сар бушуд. радиатсия ай ҳама да ҷоҳое ки слабияи организми одам да ҳамуҷа да ҳаҷум мекунад. мисол агар шумо ягон ҷой бадантон захмӣ боша я баъзо бак бридагӣ боша агар басай барои радиатсия ки ҳамуҷаро бупусонад. ва албатта чӣ хеле ки мо дар қисми якум гуфтем, ман гуфтам ина танҳо дар халқи ҳамуҷа зиндагӣ мекардагӣ балки ба тамоми ҷаҳон ба тамоми одамизод дахл дора. ан намеяй бардора ки агар ҳамин миллион одаме ки дар ҳамин кор сами худшона гузоштан агар ҳамона мебуданд мумкин ки ҳозир тамоми кураи замина ин метавонист ки зарарашо бирасонад. бале ай одам ба одам, ай насл ба насл, ай воздух чанге ки абро мебаранд ай як ҷо ба як ҷои дигар. ин қадар паррандаву ҳайвоне ки аз иҷо ба иҷо ҳаракат мекунанд. ва чӣ хеле ки гуфтем дар аввал таркиш метавонист ба вуқӯъ биёяд агар ки битони зери аму реактор мекафид. не ки ира албатта ки тонистан манъ кунанд накафа. ва одамое ки ҳамин кора карданд ай власт награда пурсидан талаб карданд ки моро барои кормон мақсад награждат кунем. а дар ҷавоб ӯро гунаҳгор карданд барои нафаҳмидани корҳои политическӣ. яъне ки одамое ки ҳаёти худшона рисковат кардан, саломатии худшона рисковат кардан, оилаи худшона рисковат кардан, власто ӯро ҳатто раҳмат ҳам нагуфт хай баратано раҳмат ки ҳамин кора карден. ӯ гуфтанд ки шумо қарзи ватани худтона адо карден. какое шумо дар раҳмат бо. мо дар комментария бинависем бардора ки бале хай қарзи чизи худшона адо кардан не ки мешид ку ҳамо да хай як раҳматнома бигӯӣ. одамо иштирокчии ҷанги бузурги ватанӣ мешаванд. бале дар ҷанг ҳам иштирок кардан қарзи ҳар як шаҳрвандай ватани худа ҳифз кардан қарзай не ки ӯро наградид мекунанд. гӯ ман фикр мекунам ки ёдам стоид буд наградид кардан ёрам. шумо чӣ фикр доред дар ин бора? метавонед дар комментария бинависед. яъне ки ин қаҳрамонҳоро приказ кардан ки фаромӯш кунем. пеши раи дуюм таркиша тонистанд бигиранд. оҳиста оҳиста худи пажаро тонистанд ки бикушанд. не ки ӯ қадар шумораи радиатсияе ки дар натиҷаи таркиш ба вуҷуд омад ӯ бо давом медод паҳн кардани радиатсияро дар тамоми ҳаво. ва баъд бо як чиз дигар ки ҳеҷ кас намедонист ки реактор баъдан худша чӣ гуна нишон метавад. яъне ки мумкин аст ки бо ягон таркиши дигар бишавад. не ки ҳеҷ кас намедонист ки кай мешавад ва чӣ гуна.
як моҳай байн мегзара якум бор дар ҷаҳон одамо яъне ки олимо ба реакторе ки кафидагӣ мефуроянд ва анализ мекунанд ҳолати ӯра ки чӣ гуна состояние дорад. яъне ки ҳамин сӯзишвории ядерни давом медод сохтани хича ва паҳн кардани зарра дар осмон ки ӯ дар наздикии реактор вақти бисёришонам нагзаронданд, не ки хела дозаи облучение ба баданои хичон гирифтанд. яке аз ӯ як чанд рӯз моҳ небардор, як чанд дақиқа пас мембара ҷошта ва дигар ҳамкорош ӯ ҳамкори мурдагишонам дадастшон мегиранд меброранд ва дар як натиҷа меянд ки новобаста ай чанд қадар вақт мегзара иҷо ҷои зарарнокай дами хулоса меянд ки иҷара погиза маҳкам кунанд, яъне ки саркофаг букашанд. дар як сроки хела кӯтоҳ 17 варианти саркофаг яъне ки пӯшонидан маҳкам кардани ҳамин ҷо аз тамоми ҷаҳон мешавад. олимо шабу рӯз фикр мекарданд дар бораи чертёжи маҳкам кардани ҳамин ҷа ва дар муддати 6 моҳ як сохтмони хела калон мекунанд. яъне ки хиди ҳамин саркофаг аз бетону оҳан буд. 170 метр дарозӣ, 160 метр баландӣ ва 7000 тонна оҳан ва дар хиди сохтмон иштирок кардагиай 90 000 одам. сохтани хиди саркофаг хела қим буд. ҳамин сабаб биқадар количествои одам бисёр дар иҷа иштирок кардагиай дар кори ҳамин. барои чӣ? барои оне ки бардоро дар хиди ҳамин сохтмон, яъне ки мо болои ҳамин реактора маҳкам кардастем, дар хиди сохтмон аз як дақиқа зиёд истодан мумкин набуд. яъне ки ту сохтмон заниматсия кардаси сохтасти болои реактора маҳкам кардаси ту як дақиқа чанд дақиқа бояд зиёд дар оҷа наисти. кабинаи шофёрро сирб қатӣ маҳкам мекарданд. як камтарак шукофӣ мемонданд ки ӯ битона бибина ки куҷо рафтаст. бале ин кор ӯ қадар кори серьёзи наметавон, не ки зато тонист ки ҳаёти бисёриро наҷот бида. бале гирифтанд зарари облучение радиоактивиро, не ки намурданд. конструксияи ҳамин саркофага 10 километр ай хиди стансия дур тайёр мекунанд ва ба назди стансия меоранд. бале дар дигар ҷо сохта ва ба назди стансия овардани деталҳои конструксия осонтар буд, не ки сохтанаш номумкин буд. барои чӣ ки дар болои стансия, яъне ки вақти кришаи мебуроянд, дозаи радиоактивӣ беҳад зиёд буд. дар болои кришаи стансия пораҳое буданд ки як намуд ба худшон радиатсия доштанд ки агар одами солим як чанд дақиқа дар расстояни 1 метр наздикии ҳамин беиста метавона бумра ҷошта. касал мешава, ихе мешава, хелне ҷошта бумра. чикор мекунанд? дар криша махсус мошинои буданд ки пулт қатӣ управлят карда мешиданд. аз криша ҳамин пораҳое ки радиоактивӣ буданд ба замин мепартофтанд. дар замин махсус роботҳое буданд ки иёра мегирифтанд, мебурданд гур мекарданд ки баъдани гур кардагиро болош хок мепӯшонданд, дар ториш сирб мерехтанд ва бетон қатӣ заливат мекарданд. не ки ҳозир фикр мекунанд ки хуб хай ба ёрдами ин мошино кор пеш рафтаст. не ки бародари як чанд рӯз пас уровни радиатсия одамоне ҳатто дар хиди мошино ҳам метавонанд таъсири худшона бирасонанд. мошиное ки радиоуправляемӣ буданд ай кор мебароянд ва қинии и дар чӣ буд ки яъне ки дар ӯ вақт на танҳо қимат будани ин гуна мошино, ин гуна роботҳо, балки мушкили бо ин буд ки кам буданд ин гуна роботҳову мошиное ки дистансиони управлят кардашон мешид. ин ҳозирае ки дрону прон мақсад куҷои бирай ҳастад ва чизе ки доштанд аллакай вайрон шид. анака баъдан чӣ кор мекунанд? маҷбуранд ки одамо ба криша бароянд ба ҷои роботҳо. ин якмин батальони хизматчиёни ҳарбӣ ҳастанд ки ба болои криша мебаранд то ки ӯра аз пораҳои радиоактивӣ тоза кунанд. аниқ ягон касе ин намедонист ки бо калимаҳои мақсад гӯш мекунем ки пешаи уҷа рафтан овора чӣ мегӯянд. чизи тарснок дар уҷа албатта ки ҳичӣ нест. иш фаҳмоe анака баъди уҷа рафтан мебинимшон. яъне ки чизи хатарнок дар уҷа албатта ки ҳичӣ нест. барои тозакунӣ панҷкасӣ мерафтанд. аз либосҳои ҳифзкунанда махсус либосҳо тайёр кардагӣ буд. аз сирб маскаҳо, махсус перчаткаҳое ки диққабата резинӣ буданд. яъне ки либосҳои защитни, фартукҳои сирбӣ, очкиё, мақсад маска, резинӣ, перчаткаҳо ҳамаи защита қариб ки 35 килограмм вазн доштанд. бо ин намуд либоси вазмин давидан дар кор буд. ҳар 10 минут пас ва ҳар 10 минут пас одамо иваз мешиданд. дар ҳамин оператсия иштирок кардаги 3500 одам ки ҳар як каси и 5 борӣ ба ҳамин криша баромадагӣ фаромадагианд.
даҳшатш ҳамин ки ягон кас дозаи аниқи облучениро намедонистанд. Бале аниқтараш одамое ки тоза мекардан ҳамо намедонистанд. Бо сигнали хеле баланд 5 нафар одам медавид ба криша тоза мекардан ва ба сигнал медавидан мефармуданд. Дар 1 минута 35 секунд бадани одам успед мекард ки дозаи марговари радиоактивиро бигирад. Яъне ки дар ҳамин вақт одам чӣ кор мекард? Дар сари белаш пораҳои зарарнока мегирифт, меомад мепартофтш. Савол мешавад ки чӣ ба диза худ ин кора мекард? Барои он ки бардора сеюм борш ба марг анҷом ёфт. И одамо да албатта ки нафас намерасид. Мехостанд ки бидроянд ва даҳани худшона биҷавонанд то ки дар оҷа камтараки оксиген бирасад. Вақте ки ман якум бор дар ҷо афтидам, мисли дигар сайёра буд. Ҳама ҷо радиатсиони топлива буд, графит буд. Ман бо дастҳои ларзнок намефаҳмидам куҷора, не ки сурат мегирифтам тез. Агар ки шумо нигоҳ кунед, ин хел ман камера қапидам ва аз поён дида мешава излучени радиатсия. Чашмот сухта мегирад ва албатта ки маззаи оҳан. Вақте ки хел ҳис карди, и амура маълум мекунад ки та ҳамин қадар дозаи радиатсияро гирифтагӣ ки басай ай кришаам баланд шудагӣ. Дандон та ҳис карда намешид. Вақте ки ти хел мекарди, та ҳис намекарди ки устуғон ба устуғон шаклисай. Сир буд дар дандони ман. Ва ин хел карда намешид. Ин хел карда намешид, барое ки дар уҷа пораҳои сир буд. Ин маззаро ман то ҳозира ҳис мекунам. Ҳамин қадар сол гузашт, не ки ман то ҳозира ин маззаро фаромӯш намекунам, ҳис мекунам. Айбайн 10 рӯз мегзара бародаро, кришаи станция тоза карда мешавад ва мумкин аст ки саркофага бигзорӣ ва дар охирон листи худи ҳамин саркофаг баъзе одамон номҳои худшона менависанд, одамое ки дар ҳамин ҷо иштирок кардаги буданд. Ҳар як одамое ки дар ҳамин кор иштирок кардан, албатта ки ӯра премия метан барои кори кардагишон. Диққат бародаро, 100 рубл. Бале хай 100 рублаи ҳозира не, 100 рубли советский, неги 100 рубл. Даҳшаташ ин нестай ки 100 рублишон додан. Даҳшат вообще худи награда, и наградаро метонем фаромӯш кунем. Даҳшат ҳамин ки бисёри и ҷавонон намедонанд ки ба наздикӣ мембаранд. Акадомиш ки зинда мемонанд, ӯш ҳам метавонанд хирсандӣ накунанд, барое ки тамоми ҳаёти худшона бо касалӣ мегзаронанд. Дар беморхонае ки одамои зарардидаро меоварданд, врачо аллакай медонистанд ки ки зинда мемонад ва ки мемирад. И психологически хеле қинай. Мисол самолёт меояд, дар уҷа 100 одам зиёдтай, дар уҷа хеле ҷавонои ёш бисёр ҳастанд ва мо медонем ки бисёри ҳамин одамо ҳозир мемиранд. Бале бародаро, сеюм бор ман такрор мекунам, не ки ман бо мегӯм. Ду папка буд дар беморхона. Папкаи сирх ва папкаи сиёҳ. Дар папкаи сирх одамои бемор буданд ва нависондагӣ буд состоянии бемории ӯво ва сатҳи саломатишон ки то кадом дараҷае. Ва дар папкаи сиёҳ одамои мурдагӣ. Официални ё меган 31 одам мурдагӣ, бо гуфтама мегапа. Гап дар ин ҷое ки рӯз ба рӯз папкаи сиёҳ ғавз шидан мегирифт, чем папкаи сирх. Яъне ки шумо медонед ки папкаи сиёҳ чӣ папка буд. Ами хе хатар метонистанд одамо угадат кунанд ки мумкин буд ки, яъне ки ай болои реактор ба саркофаг пӯшонидан, маҳкам кардан. Не ки як хатари дига буд ки мумкин аст ки зери замин шикоф куна ва дар замин бигзара ҳамин радиатсия. Ва агар ки ин хел шава, тамоми замин радиоактивӣ мешава. Об хӯрда намешава, дар замин ягон чиз шинонда намешава. Яъне ки тамоми Украина маҷбур мешид ки айхонаҳои худшон бикушанд, дига ҷо бираванд. Ва барои ин кора пешгирӣ кардан ӯ чӣ кор мекунад? Бояд ки туннел меканданд дар таги ҳамин реактор ва бетони плита мемонданд дар зери реактор, дополнителни. Бози шумо да осон ай гапа гӯш кардан ва ман да осон ай гапа гуфтан. Не ки дар вақт кори хеле қину калон ба анҷом расондагӣ буд. Группаи шахтиёро ба 30 одамӣ якдигаришона ҳар 3 соат пас иваз мекарданд. ва туннел мекарданд дар таги опаснитарин стансаҳо ва гармтарин. Яъне ки температура дуруни ин туннел 45-50 градус гарм буд. Нафас кашида намешид, одамо ҳушон мерафт ва шабу рӯз дар уҷа кор мекарданд. Риске ки ай болои сартон станция чапа мешава, ҳар як сония ин риск вуҷуд дошт. Яъне ки любой сония метавонист ки станция дар боло чапа шава. Не ки одамизод кори худша хеле ба дараҷаи олӣ тавонист ба анҷом расонад. Дар як моҳ 10,000 шахтиёр 150 метра туннел мекунанд. Дар режими оддӣ барои хел кор кардан ним сол вақт меравад. Дар охири туннел уровени радиатсия 300 маротиба зиёд мешавад. Вақте ки шахтиёро ба хонашон бармегаштанд, дандоношон
мӯҳошон мерехт. Пешай ё ба кор омадан ҳеҷ ка намегуфт, чунки ба чӣ кори апасти шумо рафтестин. Будан ҳам шахтёрое ки сразу мурдан вақте ки ба ҳамин шахта ворид мешиданд. ва чӣ хеле ки дар официални версияш меган 31 нафар одам мурдага, бародаро дар хиди ҳамин шахта ракандан 3000 одам зарари облучение гирифтага. мешава бовар кунед ки 31 кас мурда. аз обши 10000 одаме ки дар ҳамин кор иштирок кардаги буданд, 3000-ош облучение мегира, 2000 дигаш баъди ба хона баргаштан мембаранд то 40 сола гира зиндагӣ накарда. барои сохтани саркофаг мо гуфтем чанд қадар тонна оҳан на бетон рафтага, яъне ки нагуфтем чанд сум рафтага. бародаро 18 миллиард доллар сарф шудага барои конструксияе ки болои ҳамон стансияро маҳкам кардаги буд. гӯё ки касе ин кора медонист ки ҳамин хеле мушкилӣ бисозӣ ва ҳамин хеле банкрот шава СССР. намедонам, хеле шам официали нест ин гапам. ва мумкин буд ки агари таркиш намешид, ҳози тамоман дигар хел буд. яъне ки мешава гуфта ки кас ягон кас дар невигд набуд пеш рафтани СССР ва ин кора специал накардан. намедонам, шумо дар комментария бинависед, ки намедонам совпадение мешава, чӣ хеле мешава ки баъди 5 соли ҳамин воқеа СССР барҳам мехӯрад ва роли калона дар ин кор мебоза. бале, хиди ҳамин авария. бародаро фикр агатна дар комментария бинависен ва дар ин бора видео кунем ё ин ки не. агар бихоҳен видеоро куҷои дака ҳастем поделиться кунен, просмотрш соз шава мекунем дальше, нашава не. ҳамада хайр бародаро, то видеоҳои оянда.